Салом, дӯстони азиз. Ина як намуд плитаи дигара баҳри шумо съёмка мекунем. И плита через инаи регулятора, ки хича иқа гарм мекунад, хича мекиша. Ана моменте мешава, ки шумо намедонед чӣ хел, мисол, подключение кунед. Моменте меша, симо месӯза. Инаи 220 шнури, мисол, 220-аш симои огнеупорный мондагем, намесӯзад. Нигоҳ ки, якташ омад, тени мобайнда рафт, диде? Иш просто сими лампочкашай. Ана дуюмаш ина бо аиш ба и тени мобайна. Диден, чӣ хеле осонай? Ана нигоҳ кунед, як дигаш регулятор омадаги. Ина аз байни регулятораш систай, марамат. Нет, дигаш омад, аиш ба иш перемычка шид ва переключателя. Ина даташ халос шидем. Ана и нигоҳ кун, ина и ай дигаришай омад, айса ина дигаш иса иш, ина перемычка. Ина общий сурат мегирам ё ина мехе мемонам, шумо шурӯъ карда бинен, худтон просто ёд гирен. Хе съёмка мекунам, ки моменте меша, намефаҳмен, айрӯи ҳамин амхе проекти худтон бикашен. Инаи дутае ки инҷо рафтаги, ино лампочкаан. Инамихе ёд гирен. Хоб, зиндаву сарбаланд бошед, тамошо кардан гирен, фақат лайк, подписатьсяро фаромӯш накунед.